наврӯз шуду гул ба сари гӯш кунед. наврӯз шуду гул ба сари гӯш кунед, ғамҳои гузаштаро фаромӯш кунед. кинаварон кина наҷӯяду дигар, аз гардани ҳам гиреду оғӯш кунед. воқеан наврӯз яке аз ҷашнҳои суннатии мо буда, бо омадани худ ба дилҳо гармӣ ва ба табиат зинат мебахшад. наврӯз шуду лолаи хушранг баромад, булбул ба тамошои дафу чанг баромад. мурғони ҳаво ҷумла бикарданд парвоз, мурғи дили ман аз қафаси танг баромад. имрӯз ҳайати гурӯҳи эҷодии телевизиони илм ва табиат дар майдони наврӯзгоҳи деҳаи ширкӣ қарор доранд. воқеан бинандагони азиз, наврӯз ҷашни бостонист ва ҳамаи мо дар ин майдон ҷамъ омадаем, то ки наврӯзро бо тамоми шукӯҳу шаҳомат ҷашн гирем. вақте ки айёми наврӯз фаро мерасад, гӯш меандозем. навои дарёҳо садои мусиқиро дорад ва хониши паррандаҳо бошад, суруди зиндагиро ба ёд меорад ва консепсияи иди наврӯз бошад, зиндагисоз аст ва ҷаҳонро ба ҳам муттаҳид месозад ва ба ҳамин хотир ҷашни байналмилалии наврӯзи бостони миллати мо ҷашни ҷаҳонӣ аст. бале, дар ҳақиқат ҷашни наврӯз ҷашни ишқ аст, ҷашни муҳаббат аст, ҷашни ба ҳам омаданҳост ва ҷашне ҳаст ки дилҳоро ба ҳам меорад. боз баҳор омад, шефтам, мастам, оҳ ки механдад боз дилам, дастам. атру насим акнун бода шудаву афён, беш намехоҳам каз як нафас мастам. инак нумои рӯстанҳо танини рӯзгори хушу гувороро дар яке аз минтақаҳои зебоманзари тоҷикистони азиз бо ҳам истиқбол мегирем. пас моро ҳамсафар бошед. گفتم که ای حسن زمان، تشاطی